Одна твоя, одна моя. Две твои, две мои. Три твои, три мои. Все пополам? Все правильно? Все в порядке? Салам алейкум, бародари азиз. Ҳазор раҳмати калом барои падришкатон, барои гапҳои нағзнастанатон, барои дастгиритон. Ман як чиза мегӯм. 3 сол пеш акай Беҳрӯза ки мешинохт? 3 сол пеш акай Беҳрӯз чикор мекарданд? барои чӣ мана ай худи як қишлоқ рафта оварданд? барое ки пулшон медонанд ки ай ма пул кор мекунанд, медонистанд ки ай ма мехӯранд. ҳазор раҳмати калом барои овара дастгирӣ карданатон. не ки шумо вақте ки ман овара будем ана ҳамиқа будем. ҳозир ай пушти ман чизи мана хӯрдана ҳаққи мана хӯрдана ана ҳамиқа шуда рафтем. ман чӣ? ман мондам. мошинотон али шуд. ай пушти ман ресторан кушодем. дига коро кардем. падару модар ман дар дуруни як қишлоқ зиндагӣ кардеста. ман ҳолям корам ҳамо истодагия. неки шумо салому алайкум бародарои азиз. нав видеои акай Беҳрӯза дидам. намедонам чӣ бигӯм. аллоҳи азиз худаш медонад кия бизана. я плейстейшна намхе нишон додестам. ким чанд бор нишон додам. плейстейшна ман қариб 1 ҳафта 2 ҳафта дар хона гаштам, як бор дар хона надидам. кани айпади ман, планшетам, кани матбук дар дасти иш, дар дасти уш 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан дар дасти якай барон. 100% ман гаранти метам дар дасти якай барон гирифт. кани он пуло 100,000 дига охирон бор Москва рафтем 120,000 сомонӣ ба тоҷикӣ. 120,000 сомонӣ дар картаи акай Шӯҳрат гурзондам. кани он пул? кани дига пуло? ҳамаш дар дасти шумо. аллоҳи меҳрабон медонад кия бузанад, кия вай кунад. ман ҳамиқа сол ҳеч нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. аллоҳ медонад кира бузанад.